салом алейкум дӯстон, ин канали таҷ медицина мебошад. Бо шумо ҳастам доктор Иқбол. хоб бисёр ҳолатҳое мешаванд ки аз ҷониби дӯстон ёру рафиқон хоб саволҳо ба миён меоянд ки амин олоти таносули мардона чӣ хел сохт дорад, аз кадом қисмҳо иборат аст. Ва имрӯз ман тасмим гирифтам ки оиди ҳамин мавзӯъ ба шумо каме ҳам бошад маълумот пешниҳод намоям. хоб сараввал онро бояд донист ки узвоҳои таносули мардона ба ду қисм ҷудо мешаванд, яъне узвоҳои таносули дохилӣ ва узвоҳои таносули берунаи мардона. хоб ба узвоҳои дохилии таносули мардона тааллуқ доранд тухмҳо бо изофаҳояшон, маҷрои нутфа гузар, хоб ҳубобчаҳои нутфавӣ, маҷрои мани парон, ғадуди простата, ғадудҳои пиёзаки канали шошарез тааллуқ доранд ва ба узвоҳои берунии узвоҳои таносули мардона олоти таносул ва байзадон, яъне бо забони лаҳҷавии тоҷикӣ яъне ҳамчун хоя мешиносанд, хоб дохил мешаванд. Сараввал бояд донист ки вазифаи тухмдонҳо, яъне вазифаи асосии тухмдонҳо ин ҳосил кардани нутфа ва инчунин ҳосил кардани гормонҳои ҷинсии мардона ба ҳисоб меравад. хоб вазифаи маҷрои нутфа гузар, яъне гузарондани нутфа, ҳубобчаҳои нутфавӣ, яъне захира кардани нутфа ва инкишофёби онҳо, яъне дар он ҷо захира мегарданд нутфаҳо. хоб баъд аз он яъне ки маҷрои мани партоб, яъне мани парон, хоб вазифаи асосияш хориҷ кардани нутфаҳо, яъне ки бо моеъи ҳосил шуда, ва вазифаи асосии ғадуди простата ин ҳосил кардани секрет мегӯянд, яъне ки моеъи ғадуди простата хориҷ мекунад. мегузарем ба қисмати узвоҳои таносули беруна, яъне ки чуноне ки мо гуфтем ба узвоҳои таносули беруна олоти таносул ва байзадон, яъне хоя дохил мешаванд. олоти таносули мардона аз се қисм иборат мебошад, яъне гарданак ё ин ки асос мегӯянд, тана ва сарак, яъне аз се қисми асосӣ иборат аст. олоти таносул барои берун кардани шоша аз шошадон ва барои хориҷ кардани моеъи манӣ ба хоб роҳҳои таносули занона хизмат менамояд. Байзадон бошад дар навбати худ барои нигоҳ доштани тухмҳо хизмат мерасонад ва онҳоро муҳофизат менамояд. ин буд маълумоти мухтасар оиди узвоҳои таносули мардона хоб ва вазифаҳои онҳо. хоб инчунин аз ҷониби бисёр шахсон саволҳо ба миён меояд ки дар меъёри мӯътадил, яъне дар меъёри муайян дарозии олоти таносули мардона чӣ қадар бояд бошад. хоб ва тибқи дастурҳо ва маълумотҳои тиббӣ аз 12 то 15 сантиметр дарозӣ хоб барои олоти таносули мардона, яъне ки меъёри муқаррар, яъне норма ба ҳисоб меравад. хоб аммо дар аввали асри 20 хоб калонтарин олоти таносули мардона, яъне ки тибқи расмӣ ба қайд гирифта шуда буд ки дарозии он 33 сантиметрро ташкил медод. бале, хоб ин буд маълумоти мухтасар оиди узвоҳои таносули мардона. сарбаланду хонаобод бошед. хайр.